ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд мошинои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо навчунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техникаон компания, ягон маҳсулот чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марама шумо метавонед ки сурат маълумот шуд дар рақамҳои ватсапи экранда рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имза навор чӣ мошин рӯй кардан, чӣ мошин қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. Хоб дӯстони азиз, Toyota Camry D бо нархи арзон срочно, Opel Astra J бо нархи арзон срочно, Opel Caravan, Opel Astra H, Toyota Yaris дӯстони азиз. Ҳастай мотоциклҳои фурӯшии спортивӣ. Хоб ҳастай Hyundai Starex дӯстони мошини мусофиркаш, Toyota Corolla C, хоб Lada Priora, Mercedes-ҳои E-классҳои солҳои 2004, Toyota Mark D трактори фурӯшӣ, Daewoo Nexi, Opel-ҳои Vectra A ва мошинои акселератораи Москва, мошинои Toyota Тоҷикистон нархҳои арзон карди қабул кардем ва пешкаштон мекунем. Фақат мошинои арзон дӯстони азиз. Ва курси имрӯза бошад 113 сомонӣ дӯстони азиз. Лайкҳоро дӯстони азиз мезанем ва мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. Марамат рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки аз территорияи Россия ба Тоҷикистон бор равон кунанд ва намедонанд ба кадом компания муроҷиат кунанд, ба шумо тавсия метавонем грузоперевозка Акаи Нозима. Акаи Нозим уже таҷрибаи чандсолаи корӣ доранд, ки борои шуморо аз территорияи Россия қабул карда ба самти Тоҷикистон мебаранд. Ҳар чори ҳамин рақамҳошон кор мекунанд. Ҳар чори дӯстони азиз ватсап рақамҳои Тоҷикистоншон ҳастай. Агар бори шумо 800 кило боло бошад, худашон омада аямун ҷои зистон бори шуморо қабул карда ба Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёвор, Бохтар, Калхозобод, Кӯлоб, дӯстони азиз Қумсангир, Московский, Шаҳри Нав, Регар ҳамин тарафҳо оварда мерасонанд. Обшим ба бисёр шаҳри ноҳияи Тоҷикистон оварда мерасонанд. Агар шумо дар ягон адресе ки ягон ноҳия ки бошад ки мо нагуфта бошем, бо шумо занг занед, ай худашон пурсед. Шумо метавонед ки бо айноми канали мо гап занед, мумкин бо ба шумо ягон дастгирӣ мекунанд. Компания боварӣ, компания Акаи Нозим. Марамат дӯстони азиз, занг зада бо ҳамаша аниқ карда ва пурра карда аз рақамҳошон гирен. Марамат. Мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Toyota Camry D ҳастай дӯстон, ки светои сафед ва халиҷи зуборкаи Дубай. Соли бароишаш 2009 сол ҳастай, ки сӯзишвораш бензини холияи моторш 2.4 литраи коробка автоматай сайстани мошин зурай мошин як бампери пеш қати як дараш камтар лакш безиш дага нефқа кор дорад. Бампери пеш қати дари шафёр тамом дига маҷур соза. Салон тоза. дӯстони азиз, мошин 7 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, 7 моҳи дига танировка дорад, кондитсионер дорад. дӯстони азиз, утилизатсия кардаги аст, балонлош, пашка, мақсад ки запаска, дамкрат ҳама чӣ дорад. дӯстони азиз, хоб мошин дӯстони азиз, мақсад ки хеле ки як даст гаштесай. Задни камера дӯстони азиз, монитор, панитор, чихолаи фасон, фарои нави XL задага дӯстони азиз, мошинча хеле расходош кардаги, маслашам нав алиш кардаги. дӯстони азиз, краскаш бад нест, фақат як бампери пешаш хеле ай пеш бини камтар безеб шуда, хеле лакаш безеб шуда, қати як дараш фақат ҳамиқа кор дорад. Дига ҳама ҷош кор мекунад. мошин снятия транзитай, фақат як номер мегирӣ, қай мекунӣ. 7 моҳи дига танировкаи 100%, 7 моҳи дига ҳуҷҷат, утулам кардаги балон малон нав мошин, озидаш расход надорад. мошин хеле мотор коробкаш созай вайрон нест. хоб нархи мошина мега 75 000 мега, камтар дига мега дӯстони арзон мекунад, бисёри бад не. нархи мошин 75 000 сомон бо камтар арзон мешавад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар. шахсони мошинхари конкретна бошед, на Camry арзон, чӣ хел мошин фасонак аст дӯстони азиз, мошинчаро омада бинед. мошин хайр гаштаги ай пробегаш 273 000 дӯстони азиз, мошин дар шаҳри Бухтар. хоб рақамҳои дастиён аст, рақамҳо вавилони рақамҳо ҳам кор мекунанд, дар рақамҳошон ватсап ҳам дорад. срочно шахсоне ки мехарем марамат занг занед. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. Opel Astra H ҳастай дӯстон, ки дар кузофи караван сайстани беҳтарин дӯстони азиз, срочно фурӯшӣ. соли бароишаш 2007 сол ҳастай, ки сӯзишвораш бензини моторш 1.16 тримпорт дӯстони азиз, 1.16 тримпорт, коробкаш механика сайстани мошин мега зури бадай. дӯстони азиз, мошина мега фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. хоб мошин мега дӯстони азиз ҳуҷҷат дорад, дӯстони 4 та балон мегӯяд навай хадавои нав. алишам мешавад мега ба ягон Corolla ёки ба ягон Camry. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб ва фурӯхта бошад бо нархи 67 000 сомонӣ, боз муомила дорад. 67 000 сомонӣ дар шаҳри Кӯлоб. ҳар рақамҳошон кор мекунад, ҳар дажда ватсап дорад. якумаш рақамҳои 84-ош кор мекунад, дуюмаш рақамҳои 41 ватсап, уштам ватсап аст дӯстони азиз.
шахсоне ки мехарем мошина мега аз пеш омада бида маъқул шуд ягон чи бо муомила дорад. Фақат дӯстони азиз алиши Corolla ки Camry алиш мешавад. Дигаш фақат сумаки ва дига модело не. Марамад ягон савол дошта бошед, ягон маълумоту иловагӣ хуён агар фаҳмидан дар рақамошон занг занем. Ва одамое ки ҳамхали мошинаи фурӯшӣ дорем, хона, замин, квартира, ягон техникаон компания, ягон маҳсул хоҳед ки реклама кардам, сурат ва маълумотро дар рақамҳои болои будаи 20 дарои мо реклама фурӯшда мегузорем. Мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Toyota Yaris ҳастаи дӯстон ки Toyota Belta мегӯянд ки ин Yaris бе перекикаша ҳамун фигураи бо юрш зудтаракам дӯстони Toyota Yaris Америкаи мақсад ки нозада дӯстони аз мошин идеални состоянии. Соли бори 2011 сол ҳастаи ки сӯзишвориш бензини холия моторош 1.5 литра коробка автоматаи состоянии мошин дӯстони азиз зури бадаи мошин айвагон як даст гаштагӣ мошини свежи американка бе перекидка. Дӯстони азиз мошин яксола ҳуҷҷати роҳона кардагӣ 7 моҳи дига танировка дорад, кондитсионериш як кор мекунад, 4 та баллонҳо пачка қади запаска дангпарад ҳамаш заводской, задни камера, монитор, чихолҳои нав дӯстони азиз, обогрев сидени, системаи музикаш ҳам зура, чихолҳои нав, аккумулятори пачка, краскаш дӯстони азиз кор надорад, хай як болои потолокш калтер лакш мегад безифтаги аст, хи ба хайра хеле вида нест. Мошин хай 5-6 литр дӯстони азиз расход дорад, хеле 5-6 литр мехад аз 100 км обшим вообще ками бадай расход дошт. Мошини экономи бензини холия бо газ мақсад надорад. Инам хеле светои асфальтни. Танировка 7 моҳ ва ҳуҷҷаташ 1 сола кадагӣ. Дӯстони азиз нархи мошина мега 77000 сомон мега мақсад ки бисёр арзон намешавад. Хеле 70-73 хеле намешавад дӯстони азиз. Мақсад мошини 77000 сомон гуфтест, яъни мошини худаш Yaris-ош ҳамин состоянии 100000 сомон меган бисёр шудамо. Як када сум накошта срош намефурӯшад, нархи 77 тамония бу арзон мешавад. Шаҳри Бухта рақамошон дасти ва мегафон марамад. Мегзарем ба чорум мотоцикли фурӯшӣ. Дӯстони азиз мотоцикли фурӯшӣ ҳастае ки спортивняи вообще нави бадай мотоцикли фурӯшӣ спортивни дӯстони азиз як силиндра дӯстони азиз ҳамагӣ 7 мазор гаштаги аст, вообще кам гаштаги аст. Соли бароишаш 2021 солай вообще пачкай. Хоб бензини дӯстони азиз 250 куба астай, мақсад ки амин 3-4 литр расход дорад дӯстони азиз ин мошин, ин мақсади мотоцикл вообще камада асоси 3 литр мехӯрад дӯстони азиз, бисёри бисёр нагӯш карди 4 литр мегад расход дорад, вообще экономни ва зурибат ҳама ҷош кор мекунад, ҳама ҷош намегад гарантия. Мотоцикл полностью спортивни 7 мазор гаштаги як силиндра 2021 сол бензин 250 куба дӯстони азиз. Марамад сроша нархаш 14000 сомон аст, боз камтар арзон мешавад. Ин мотоцикл қарор дорад дар шаҳри Бухтарда 14000 сомон муомила дорад ва ягон Nexi ҳам бошад дӯстони азиз, ба ягон мақсад ягон Daewoo Nexi кати алиша мешавад, ягон Nexi соз бошад арзон мекунад. Дар шаҳри Бухтар 14000 рақамҳои дастӣ ва рақамҳои ватсапшон марамад занг занед. Мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастаи дӯстон ки дар кузифи Caravan срочно фурӯшӣ. Opel Caravan, Opel Astra F. Соли 46-1993 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензина, мотор 1.6 литра, коробка механикаи мошин мегад дар ҳолати техникӣ қарор дорад. Дӯстони азиз мошин мегад хадавоиш нав кардагӣ, мотор 1.6 дӯстони азиз простой. Сӯзишвориш дӯстони азиз газ ва бензин, хай мақсад газ дорад дӯстони азиз, газиш кор кардесай. Баллош мегад мақсад ки 60% астай ва фақат ки техпаспорт мегад дорад, ки ҳуҷҷатош бучилага дӯстони азиз, мошин хай расход дорад. Нархи мошина мега 13000 мегем, дига арзон намекунад. Нархи мошин 13000 сомон, нархи ахиршай дига арзон намешавад. Ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Вахш дӯстони азиз. ҳаст рақамҳои тисели соҳибшон, шахсоне ки мехарин маромад карда занг занед, маълумоти пурраша гиред. Фақат конкретна харидори мошин расход дорад, ҳам ҳуҷҷат мекунӣ, ҳам танашта нисобу кор дорад. Марамад дига маълумотша худтон гиред. Мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи дӯстон ки Opel Astra G ҳастае ки светои сафед неки дӯстони азиз дизелай. Мошин 2006 сол айвагон мегад як даст гаштагӣ, 2006 сол мошин дизел, коробка механика, состоянии мошин дӯстони азиз зури баъд срочно мегад фурӯшия. нархша мегад 53000 мекунем, бо арзон мегад мекунем. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе дӯстони азиз. Мошинча қоидаи айвагон мегад як даст, 2006 сол мошин дизел. Дӯстони азиз ҳама ҷош мегад кор мекунад, омада аз пеш бинед. Мошин рақамош омода гаста, мошин дар шаҳри Душанбе марамад занг занед. Ба одамое ки мошинаи фурӯшӣ дорем, хона, замин, квартира, ягон техникаон компания, ягон маҳсулот хоҳем ки реклама кардам,
барнама дорен дар киём муроҷиат кунед. Дӯстони азиз, марҳамат сурат маълумотро дар рақамҳои болобудаи 875 1220 хонаи, заминаи, квартираи, мошина чизе ки бошад дар ҳамин рақамҳо рӯй кунем, мо рекламада мемонем. хоҳиш ки ялайки бепула занед ва навори моро то охираш тамошо кунед ва дар рафиқотҳо падилсаш кунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Toyota Corolla C. хато накунам C аст дӯстони азиз, ҳамин хел аки дар сурат ҳамин хел метовад. соли бори 2013 сол аст ки сӯрифориш бензинай, моторош 1.8 литраи, коробкаш автоматай, сайстяни мошин дӯстони азиз мега созай. алишам мега ба ягон мошинои Prado меша мега дӯстони азиз, агар ки бошад хай пешкаш кунем бо мумкин болои сумтометр. ва дӯстони азиз, нархи мошина и соҳибшон 75000 сомон гуфтааст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. агар хато накунам Дубай метавад дӯстони мошин 75000 сомон аст дар шаҳри Душанбе. нашуд ҳуҷҷаташ ягон чиз гуфтагӣ нестам. хоб марҳамат рақамҳошо мондаги аст. шахсоне ки мехаред ягон савол дошта бошед марҳамат занг занед. рост дигар маълумотои мошин хеле камай. мошин мегӯяд соз алиши ба Prado. мошин 75000 сумаки дар шаҳри Душанбе. марҳамат занг занед. одамое ки дар навори мо агар мошини маъқуле ки наёфта бошед дар комментар нависед ки чӣ маркаи мошин ба шумо дар кор аст, мо дар видеои оянда мошини гуфтагии шумо ҷудо карда пешкаштон мекунем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Vaz Priora. соли бори 2006 сол аст ки сӯрифориш бензинай, моториш 1.6 литраи, коробка механикаи, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, мошина хай суратҳои ақибша фақат мондиянд, тамом дигар суратҳои пеш бар дуру нестай. барои мехотон бо занг зада пурсед ки роитон кунам. хоб ва ҳуҷҷати ва танировкаш мега то моҳи январа дорад мега соҳибшон. ҳуҷҷат ва танировкаш то моҳи январа доштаем. ва сумаки нархи мошин 25000 сомонӣ аст. бо хати хичон гап мезанед. мошин қарор дорад дар ноҳияи ёвон. дӯстони азиз, хай баъзе мошинҳоро маълумотош хай кам аст. мошина ҳамин хел фақат ҳуҷҷату шояд то январ рафтаги аст. мошин дар ноҳияи ёвон 25000 сомонӣ рақамҳошон мондаги. марҳамат дигар маълумотро хатон занг занед пурсед. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Hyundai Starex аст баҳадурон ки мошини мусофиркаш срочно фурӯшӣ. Hyundai Starex. соли бори 2000 сол аст ки сӯрифориш дӯстони азиз дизелай. мошин мегӯяд соза мега мошина мегӯяд омада аз пеш бинед. мошин дӯстони азиз документ дора мега, утл дора мега, мотор коробка мега 100%. нархи мошин 30000 сомонӣ аст. бо муомила камтар дорад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе дӯстони азиз. 30000 сомонӣ муомила савдош дар назди капоти мошин. оиди мошин ягон маълумот хоҳед, ягон саволои иловагӣ, марҳамат занг занед, маълумотои пурраша аз соҳибашон гирем. ва одамое ки ҳамхали мошинои фурӯшӣ, мусофиркаш, мошинои боркаш, мошинои майда, хона, замин, квартира, ягон техника, аппарат, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, хоҳем ки реклама кардан, марҳамат дар рақамҳои болобуда 2020 ба сафаста рӯй кунем, реклама мекунем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст дӯстон, срочная Mercedes E-класс дӯстони азиз, срочно фурӯшӣ. соли бори 2004 сол аст ки сӯрифориш бензинай, моториш 2.4 литраи, коробкаш автоматай, мошин мега созай бо хай рафта аз пеш бинен. дӯстон аз оиди мошина ҳуҷҷаташ ягон чиз гуфтагӣ нестай. нашод коробка моторшам ягон чиз гуфтагӣ нестай. фақат срочно мегӯяд фурӯшӣ. ин мошин қарор дорад дар шаҳри бохтар ва фурӯхта мешавад бо нархи 53000 сомонӣ. ака чанд қадр арзон мешавад, намешавад, чанд қадр мисол расход дорад, инаша дӯстони азиз бо телефон анех карда гирем. 53000 сомон, 2004 сол, бензин 2.4, коробка автомат дар шаҳри бохтар. рақамҳо мегафони соҳибшон мондаги аст. марҳамат ягон савол дошта бошед, ягон маълумоту иловагӣ оиди мошин агар хоҳем фаҳмидан, шумо фақат занг занед. тоқа суми холия ва срочно. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст Toyota Mark D. чихеле ки дар комментария бисёр хоҳиши Toyota Mark D. соли бори 1998 аст дӯстон ки сӯрифориш бензинай, моториш 2 литраи, коробкаш автоматай, мошин мега созай. мошин мега тоза бе мақсад ки ягон камбудӣ, комфортни. ҳуҷҷатош мега ҳастай, намедонам чанд қадр ҳуҷҷатош мега ҳастай. нархи мошина мега 26000 сомон мегем, бо арзон мекунем. мошин қарор дорад дар ноҳияи рӯдаки дӯстони Ленский район. да хайнам хали монитор парнитор дошта. мошини автомат 98 сол. нархи мошин 26 та савдош дар назди капоти мошин. оиди мошинча бо шумо агар ягон маълумот хоҳед, ягон саволои иловагӣ, марҳамат занг занед. дӯстони азиз, ба хотири меҳнатҳои мо як лайкира фаромӯш накунед. барои мо хеле муҳим аст ва навори мо дар рафиқотҳо силкаша падилсаш кунед. мегзарем ба 12 трактори фурӯшӣ. трактори фурӯшӣ аст дӯстон ки срочно фурӯшӣ, яъне ки маълумотош хеле камай. трактори фурӯшӣ.
دوستان عزیز تراکتور قرار دارد در شهر دوشنبه و فروخته میشد با نرخ 55,000 سومونی. همین خیلی سرنخش موندیان. اما در نام تراکتور چی هست؟ امتیاز چی؟ همین خیلی صاحبشون مقصد موندگی هستم. 55,000 سومونی است. قرار دارد در شهر دوشنبه رقمشون موندگی. چی کمبودی دارن داره بختون تماشا زنگ زده انیکلین سراشنا فروشی بده. میگذاریم با 13 ماشین فروشی. ماشین فروشی هست دوستان دایو نکسی سویتوی سفید سراشنا. سال پرویشش 1996 سویفوریش گاز بنزین موتور 1.6 لیتر коробка механика мошин мега дар лоти хуби техникӣ қарор дорад. мошин чида мега соза коробка мотор мега звера моторш мега опел хо ҳуҷҷат мега сона аз қати утул мега надоране ки мошин нархш 8500 сомон 8800 сомон опшон хел муди асоибшон 8800 сомон бо арзон мешавад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. оиди мошин агар маълумот хоҳед агар фаҳмидан срочно маромат канед занг занед маълумотои аника фуроша аз соҳибшон гиред. мегзарем ба 14 мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A срочно фурӯшӣ. Opel Vectra A соли пурӯшиш 1990 ҳастае ки сӯизфурӯш газ бензина моториш 1.6 литра коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби миёна қарор дорад. аз мошин расход дорад не ки нархи арзон кати мондагӣ. нархи мошин 7500 сомон бо муомила ва савдо дорад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ 7500 сомонӣ муомила дорад. шахсоне ки мехарем марама занг занед. дӯстон азиз лайкҳоро занед. ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда худо нигҳбон ҳамаи